Зодрӯз, зодрӯз, зодрӯзат муборак. Зодрӯз, зодрӯз, зодрӯзат муборак. Салом, эй накӯтарини офаридаҳо. Салом, нозишу навозиши Худо. Салом, эй паёми ҷовидони зиндагӣ. Салом, эй дарё, эй фардо. Салом, эй накӯтарини офаридаҳо. Бо салому дуруди пур аз меҳру самимият салом арз медорем ҳузури ҳар яки шумо, тамошобинони азизу арҷуманди телевизиони Симои шаҳри Панҷакент. Аз он шоду мамнунем, ки боз тавассути барномаи табрикотиву мусиқии «Зодрӯз муборак» меҳмони кошонаҳои пурфайзи шумоем. Дар ин шоми зебо, дар ин лаҳзаҳои фараҳбахш, нафароне ки ҷашни зодрӯзӣ ва ё дигар санаҳои фараҳбахши ҳаётиро ҷашн мегиранд, самимона табрику муборакбод мегӯем. Муборак бод шуморо ҷашни зодрӯз, шумо зеботаред зебо дар ин рӯз. Бо чунин паёми табрикотӣ ҳусни оғоз мебахшем. Боиси табрикотӣ ва шодбошӣ аст, ки дар ин шоми зебо аз шаҳри Панҷакент гулдухтари хонадон Парвонагул ҷашни мавлуд доранд. Парвона, шуморо бо баҳори шашсолагии умратон табрику таҳният мегӯянд бобоятон Сироҷиддин, бибиятон Сурайё, модари меҳрубонатон Бунафша, тағои яккаву ягонаатон Мероҷиддин ва кулли пайвандон, наздикон, хешу таборон. Самимона шодбош гуфта, бароятон тамоми хушиҳои рангини кӯдакиро орзу намуда, чунин мегӯянд: Парвонагули зебо, ҳамеша зебо бошӣ, як гулдухтари нозанину доно бошӣ. Дар мавлуди ту ҷамъ шаванд хешу табор, бо мо бошӣ, азизи дилҳо бошӣ. Зодрӯз муборак бошад, Парвонагули ширин, ҳамеша гулфишон бошӣ, ба он ҳусну ба он ақли расо кавкабнишон бошӣ. Худоёрат ҳамеша бошаду пирон мададгорат, набини зарраи ғамро, азизи мардумон бошӣ. Зодрӯз муборак бошад, Парвона, фақат бошад табассум дар лабонат, илоҳо дард набинад ҷисму ҷонат, расад 100 сол умрат дар баҳорон, умеду орзу бинӣ ту хандон. Зодрӯз муборак бошад. Бобою бибиашон бо сад орзуву умед даст ба само бардошта мегӯянд: Парвонаҷон, орзу мекунем, дар оянда бузург шуда дастёри модарҷон бошӣ ва гули сари сабади хонадон бошӣ. Мавлуди накӯят муборак бошад. Ва бобою бибиашон мегӯянд: дар ду рӯят ду моҳи тобон аст, ҳарду чашмат ситораборон аст, дар лабонат табассуми ҷонбахш, хандаат низ роҳати ҷон аст. Дастакони маҳину кӯчаки ту ҳалқабанде ба гардани бобо, панҷаҳои ту нарм сила кунад бо муҳаббат сару рӯҳи бибӣ. Эй вуҷуди ту нусрати бобо, тандурустит сарвати бибӣ. Ин ки бедарду ғам бузург шавӣ, ростӣ ҳаст давлати бобою бибӣ. Зодрӯз муборак бошад, набераи дӯстрӯяки мо Парвонаҷон, мегӯянд бобою бибиашон, аҳли пайвандон, наздикон, хешу таборон. Боз ҳам мегӯянд: осоиши умри мо шумоед, дар риштаи меҳри мо вафоед, дар ҳар нафасе шумо бо моед, дар дидаву дил ҳамеша ҷоед. Зодрӯз муборак бошад. Инак барои боз ҳам хушу хотирмон гузаштани ин шоми зодрӯзӣ таронае тақдим мегардад. Рӯзи зодрӯзи шумо шоиста бод, хуррамиву хушдилӣ пайваста бод. Армуғони мо дар ин рӯзи мурод даста даста ҳадяву гулдаста бод. Зодрӯз барои ҳамаи соҳибҷашнон бори дигар муборак бошад. Орзу мекунем, дар фазои кошонаҳои шумо ҳамеша шодиву сурур ва лаҳзаҳои хурсандибахш зиёда бигардад ва чӣ орзуву омоле ки доред, Худованди Муттаол амалӣ бигардонад. Бинандагони азиз, шумо танҳо як бор фурсати зиндагӣ кардан доред, аммо агар аз ин фурсат ба дурустӣ истифода кунед, он як бор ҳам барои шумо кофӣ аст. Орзу мекунем, зиндагии хушу ободе насиби ҳар яки шумо бошад. Бо чунин таманниёт инҷо мерасем ба поёни барномаи табрикотиву мусиқии «Зодрӯз муборак». Бо шумо будем ровии барнома ман, Дилафрӯзи Ҳафиз, танзимгар Исмоилҷон Холов. Худоҳофиз.